ассалому алайкум дӯстони азиз мардуми ютуб, подписчикои канали Сауду ТВ, мардуми дураи ватан, шахсиятое ки ҳаррӯза Сауду ТВ-ро тамошо мекунанд. Имрӯз числа 16 августи соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯшӣ пешкашдор мешавад. Бо диққат тамошо кунед азиз. ирӯза наворда 10 дона хона аст, 10 то 11 то хона аст ки баҳришро пешкаш мекунем. Рақамҳои ма барои реклама, рақамҳои ма хона, замин, мошин, квартира, техника, аппарат, чизе ки барои реклама кам бошад дар WhatsApp муроҷиат карда метавонен. Рекламаш мекунен дар YouTube, TikTok, Instagram. хонаҳо беҳад хонаҳои зур, арзон, хонаҳои дастрас ҳастанд ки аз рӯи хоҳиши подписчикҳо, аз рӯи комментариҳо навор кардем бачаҳо. Лайкҳо рамонен, ҳаракат карда видеора белайк тамошо накунен, дар канал подписатсия кунен, наворамо сар мекунем бачаҳо азиз. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метаҳем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Сауду ТВ занг занед. борои шумо аз 100 лиёт зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямои Туркистон мебаранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Туркистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон мебаранд. азиз, аз номи канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати Акаи Нозим. марамат срочно боротона занг дадаро икунем бародар азиз. дӯстони азиз, якумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии мо. видеоро бо диққат хушрӯ тамошо кунед. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар шаҳри Ваҳдат равон кардан, дар ҷамоати Симиганҷи деҳаи Панҷикон бача азиз. нарх 320 000 сомонӣ. видео камтар дароз буд, ускорид кардем. ба ҳам хотир бачаҳо, хонаҳотона вақте ки равон мекунен, видео ки карден 5 минут 6 минут видео накунен. ҳами 1.5-2 минут басандаай ҳаракат ка ҳаму ҷои асли хонатона видеокаро кунен. нашоти хона 3 сотиха, 3 хонага, рақамҳои дастӣ, WhatsApp мегзорем, занг мезанем. аз дарвозаи Ромид 5 километр, мақсад дурун, аз Ваҳдат 6 километр, аз даруни Ваҳдат 6 километр. дорои 3 хона, 3 сотих замин, кухни, кат, хоб дута хонаш мега 3 ба 4, меҳмонхона 6 ба 3, кухни 3 ба 2.5, об доимо ҳастай. свет хай камбуд неста иншоаллоҳ. 3 сотих замин, документ қарор дора. хоб боқимонда маълумотоша тариқи рақамҳои дастӣ, WhatsApp, шахсиятое ки серьёзни харидор ҳастен, занг бизанен, мегам. лайкотон рамонен, хонаҳотона видео карда роӣ кунен, реклама ка фурӯш намегзарам бача азиз. ва дӯстони азиз, дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии мо. хонаи назди ҳавлигӣ қабул кардем ки дар ноҳияи Фархор дар деҳаи Шурқул. 3 дар хона, масоҳати 8 сотих замин. об свет дора, 140 000 сомон нарх. рақамҳои соҳибхона рӯи экрани шумо. об дар ҳавлӣ, дарахтҳои мевадиҳанда гирду атроф маҳкам кардагиай. просто дӯстон 140 000 ихелин нарх наво редка мешавад, ҳамон дар канали мо Сауду ТВ мешавад. одамои серьёзни харидор, ина маромад 2 рақами дастӣ, 1 рақами WhatsApp мегзорем. аз номи канали мо ба дили пур муроҷиат карда метавонем. 140 000 сомонӣ. хоб ҳаракат кунем бачаҳои азиз, акаҷону шахсиятое ки калонсол ҳастен, ҳаррӯза тамошо мекунен. ҳамин навор чӣ дора? 1 дона лайк дора. ҳамун лайкотона дар ҳамин видео монен, баъдан дар канал обуна шена, хонаҳои моро ҳаррӯза тамошо кардан гирен. Сауду ТВ навор мекунад барои шумое ки тамошо мекунем бачаҳо. сеюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки масоҳати 3 сотих замин, дорои 3 ҳуҷра, рӯ ба рӯи ДУ, ноҳияи Рӯдакӣ. ремонту хона дидесен кадом ҳолат кардагӣ. мақсад фасонак хушрӯ мегирен, даромада зиндагӣ мекунен. 430 000 сум нарх. ноҳияи Рӯдакӣ,
рӯбарӯи ДУ, яъне ки ҷойи обод. хуб ҳавлӣ иборат аз се сутих дорои се ҳуҷра, хонаҳо мега 7/3, ду хонаи дигариш 4/3 мебошад. хуб дохили хона ҳамом дорад, дар берун мақсад боз дорад. чӣ хеле ки дестем дар видео ҳамин ҳолат қарор дорад. 430 рақамҳои 7606 ахири рақамҳои соҳиби мулкай аз номи канали мо метавонед дӯстон муроҷиат бикунед. худотон занг занед, масъя кунед, шояд маъқултон боша бача азиз. чорумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар шаҳри Турсунзода дар Регари Пешина, Саркон Камуна гуфтани адрес. чӣ хеле дестем проекти беҳтарин қад кардагиян. 4 ҳуҷрага 3 сутиха 385 000 сомон нарх, боз якчи нимчи муомилаи соз дора. занг занед, срочна фурӯхта мешавад дӯстон азиз. ва дӯстон мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки масоҳати 19 сотих замин дорои 2 ҳуҷра, шаҳри Кӯлоб дар территорияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Фирдавсӣ қарор дорад. 150 000 сум нархаш. хонаи заминӣ дар маҳаллаи Фирдавсӣ, шаҳри Кӯлоб, 19 сотих замин, 2 хона, 1 кухни, долон. хуб алиш мешава ба хона, нагуфтан хонае ки мисол дар куҷо боша. оиди ин масъала бо вариантҳои худотона пешниҳод кунед, ҳамроҳи соҳибон масъя кунед бача азиз. ҳозирашта 150 000 мега 19 қариб 20 сотих замину 2 ҳуҷрага дар маҳаллаи Фирдавсӣ, шаҳри Кӯлоб. ремонтошам бад нест. мақсад барои зиндагӣ кардан тайёра ёхӣ. даромада зиндагиро сар мекунед. аз умми канали мо срочна дӯстон занг бизанед. шашумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ бача азиз. хонаи назди ҳавлигӣ дуэтажа ҳастае ки дорои 3 ҳуҷра, масоҳати 6 сотих замин, ин амиқа кардагӣ, дар гардиши Ленинград, фабрика Ленингради Истиқлоли 14 қарор дорад. дар дачаҳои Қудрат будааст. ноҳияда ки анаи қисмати падвалш бача азиз. хуб нарх 490 000, якчи нимчи арзон мешава. хонаи мисол зимистона, хонаи тобистона. хуб фурӯшӣ дар дачаҳои Қудрат, масоҳати замин 5 қариб 6 сотих, 3 дар хона, 1 калидор, 2 падвали калон, ҳоҷатхона, ҳамом ҳаст. занг занед дӯстон, аз умми канали Сауду ТВ бо арзонтон мекунам. 490 000 сомонӣ. ва дӯстон мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки масоҳати 10 сотиха, дорои 2 ҳуҷрага, дар ноҳияи 5, мардуми сарбаланди ноҳияи 5, бачакҳое ки аз 5 астана Сауду ТВ ҳаррӯза тамошо мекунанд ба ҳаматон, ина бигирен хонара. фурӯхта мешавад дар ҷамоати Қабути Сайфуддин будааст, деҳаи Запхос, ноҳияи 5, иборат аз 2 ҳуҷра, ҳамом, долон, термекс дорад. 10 сотих замин дорад. 270 000 дорад нарх. хоб ремонто бад нест. чойлуби ангур. хулас дар 270 000 ҳам хеле шароити беҳтарина метавонед бихарем бача азиз. дӯстон мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигимон. хонаи назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Данғара, Ҷартепа, Хуррамзамин, 3 ҳуҷрага 8 сутиха.
این خانه هم بد نیست، خوشروک ریمون کردگی. دنقرم جای بهترین بچه ها، جای آباد زور. السلام علیکم مردمی خانه خر میگه. 3 در خانه داریم، کوخنی داریم، حجت خانه داریم، بانیا داریم، 8 سوتیق زمین داریم، گیردش محکم. خانه ها شپکلیوفکا، پتالوک همه تیاره. مدروی زندگی میکنی. آب در درون حولی هسته، سویتش در لبوجو هسته. 250,000 سومانی که باز یک چی نیمچی ارزان هم میشوه. زنگ زنه بچه ها پرسان بشه. و دوستان میگذاریم به نهمین خانه فروشی نزدیک حولگی. خانه فروشی نزدیک حولگی در ناحیه فرخار، تریتوری تورسونزاده، کوچه یعنی که محله تورسونزاده، 3 حجرگه، 6 سوتیقه، 340,000 سوم نرخ خانه. واتساپ شما میگذاریم، زنگ میزنید. السلام علیکم. میگه که سراچ حولی فروشی در فرخار محله تورسونزاده عبارت از 3 حجره، 2 حجرهش 3 به 4، زال 7 به 3 و نیم، حمام و آشخانه در داخل خانه جایگیرند. مساحت عمومی زمین میگه 6 سوتیقه تشکیل میده. ریمونتش بد نیست، فسونکای 340 تا باز یک چنین ارزان میشه. بچه زنگ زنه پرسون شین. و دوستان میگذاریم به دهمین خانه فروشی نزدیک حولگی. خانه فروشی نزدیک حولگی 2 اتاژه، 7 حجرگه، 7 سوتیقه، شهر نورک در قرار دارد. خب نرخش میگن که 500,000 سوم عوض میشود با کوارتیرا. نگفتن کوارتیرا در کجا؟ ایسور، رگر، کلوب، نورک، فیض‌آباد، بختر دیگر جا یگان جاش قید نکردن. همین که با کوارتیرا عوض شوی واریان هسته. ریمونتش پروسته خوشروک ریمون کردگی. 2 اتاژه کاتج، 7 سوتیقه، 7 حجرگه. زنگ زده بختم مسک بچه عزیز. و دوستان میگذاریم به 11مین خانه فروشی نزدیک حولگی. خانه نزدیک حولگی است که در شهر دوشنبه در ناحیه فردوسی. خب 4 حجرگه، 3 سوتیق زمین، ریمونت‌های درجه عالی، پروژه فسون زمانوی، 800,000 سوم نرخش. السلام علیکم. حولی فروشی در دوشنبه ناحیه فردوسی محله گلپرور، 3 سوتیق زمین، 4 خانه، 1 کوخنی، 2 بانیا، 2 حجت خانه. تگی خانه ها هم پدوالی کلونی 10 به 10 کردگی. صدیق گیمنازیا، مکتب، میانه، مگزین، اپتیکا، اندل، مدرسه خانه همش نزدیکه. خلاصه جای بهترین. زنگ زنین 800,000 سومانی. خب دوستان عزیز، نوار این روزا تموم شد. حرکت کنین. شخصیت هایی که ما را تماشا میکنین خوشو به حالتون امکانیت علاج یافته لایک مونین، چون که لایک شما مودا گرین واجنی در کانال پادپیسا سکنین. خانه هاتون ویدیو کنین. رقم ما در اولی ویدیو متکی بچه عزیز.